президенти узбекистон шавкат мирзиёев қарори афви зиндониёнро имзо кард ки нахустин бор дар таърихи ин ҷумҳурии осиёи марказӣ садҳо нафарро озод ё ҳукми зиндонашонро сабук мекунад. қароре ки рӯзи 7 декабр имзо шуд дар маҷмӯъ афви 2700 зиндониро дар назар мегирад ки аз ин шумора 956 нафарашон пурра ба озодӣ мебароянд. дигарҳо ҳукми шартӣ гирифта ва ё берун аз маҳбас мемонанд. қарори афви зиндониҳо ба 25 солагии конститутсияи ин кишвар бахшида шудааст ки 8 декабри соли 1992 баъди пошхӯрии иттиҳоди шӯравӣ ва касби истиқлолияти Узбекистон қабул шуд. гузоришҳои расонаҳо баёнгари ин аст ки қарори мазкур аз афвҳои президентии гузашта фарқ мекунад, чунки комиссиони махсуси таъсисшуда дар моҳи сентябр ба омӯзиши парвандаҳо ва ҳар як фарди мавриди афв машғул буд. пас аз ба сари қудрат омадани Шавкат Мирзиёев дар сентябри соли гузашта дасти кам 16 журналист, сиёсатмадор ва дигар фаъолони ҳуқуқ ва зиндониҳои сиёсӣ озод шуда ба хонаҳояшон баргаштанд. аксари ин зиндониҳои сиёсӣ дар давраи ҳукмронии Ислом Каримов ба муҳлатҳои тӯлонии зиндон маҳкум шуда боз дар ҷараёни иҷрои ҳукм бархи чандин бор барои поймол кардани муқаррароти зиндон ҳукми иловагӣ гирифтанд. моҳи октябр созмони мудофии ҳуқуқи инсон Human Rights Watch гуфт ки мақомоти Узбекистон дар марҳилаи аввали кори Мирзиёев чанд иқдоми мусбате гирифт ки барои беҳбуди нишондодҳои ҳуқуқи башар дар кишвар равона шудааст.